зино яке аз бадтарин ва калонтарин гуноҳе дар дини мо ҳисобида мешавад. ғайр аз дини ислом, дар дини яҳудӣ ва насрониён низ гуноҳи калон ҳисобида мешавад. худованди мутаол моро ба зино наздик шуданро манъ кардааст. 10 соат пас уже Москвада мешем. зеро ки ин хеле роҳи баде ҳаст, оқибат моро ба ҷаҳаннам мебарад. албатта ба ин нигоҳ накарда барои зино кардан ҳавас мекунем. пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар чанде ҳадисҳо гуфтаанд ки шахсе ки зино кард ва тавба накарда аз дунё гузарад, дар охират ҳолаш хеле бад мешавад. зино 5 хел мешавад. агар аз ин 5 зино яктояшро карда бошед, зуд тавба кунед ва дубора ба ин кор даст назанед. ҳозир ин 5 зиноро ба шумо гуфта медиҳем. якум, зинои зане ки бар мо никоҳи онҳо ҳаром аст. масалан, апа, хоҳар, модару хуштоманд ва зане ки шир дода бошад. пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадисе чунин гуфтааст: шахсе ки ба марҳамила зино карда бошад, ба ҷаннат дохил намешавад. дуввум, зане ки шавҳараш ба ҷанг рафта бошад. пайғамбарамон гуфтаанд: зане ки шавҳараш ба ҷанг рафта бошад, ӯ зан ба шумо мисли модар аст. пас ҳурмату эҳтиромаш кунед. севум, зиное ки бо ҳамсоя мешавад. саҳобагон мегӯянд: зино аз сӯи худованд ва расулаш ҳаром карда шуд ва то қиёмат ҳаром мемонад. шахсоне ки оиладор ҳастанд ва боз даст ба зино мезананд. панҷум, ин зинои ҷавонҳое ҳаст ки ҳоло оиладор нашудаанд. агар шахсе аз ин 5 зино яктояшро карда бошад ва тавба накарда аз дунё гузашта бошад, вой бар ҳолаш. худованди мутаол имрӯз барои мо фурсат додааст. агар даст ба ин кор зада бошем, зуд тавба кунем, то ки аз ҷумлаи он шахсое ки зино кардану тавба накарда мурдан нашавем. худованд оқибат ва охирати ҳамаи моро ба хайр гаронад ва ба ин кори ҳароме ки Парвардигор ва расулаш ҳаром кардааст дур шавем ва наздик шуданро барои мо розӣ нагардонад. бизор ҳамеша дур бошем, дур шавем, дур бимонем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.